Раҳим Продакшн. Фаҳмидӣ бачам? Ман тара гуфтум зан мегирӣ. Намегирам. Чӣ ба намегирӣ? Охи занат бутем бачаи одамо ра бача ёру рафиқои ту. Намегирам. Ҳама зан дорад, ту ба зан намегирӣ. Чӣ ба намегирӣ зан? Охи кампир ту бифаҳмонаш охи ҳама қаме гӯша даши гӯш намегирам. Бача охи очакит пир шуда. Биёй аз занат бутем, я ёрдам, чим шава охи? Намегирам, ту намегирам. Охи мара гӯш кун. Намегирам. Бача, агар ягон проблема дошта бошӣ гап зан. О, ягон айбак дошта бошӣ гап зан. Ҳама 100% намегирам. Маъқул нест намегирам. О, барои чӣ намегирӣ ту? Маъқул нест намегирам. Ҳама 100% маъқул нест намегирам. Аниқ чӣ проблема дора? Э, биё хона дара бифурӯшем ки дар назди ҳамсоё шарманда. Шармандамон кардӣ ту. Э, гӯш кун кампир. Ҳами қоши ҳамсоя ай ку? Ин ами нав зан гирифа. Ана гӯш кун марда. Ана ми бачата пеш ана вай мебаре зандорира зиндагира мебина. Охи мам ҳамро дар назар дорам. Ба як хулоса меояд ки зан мегирм ё не. Биё бирем як тарз зиндагӣ як насиҳат кунем як мегир охи. Бачам аки як ақл бигир. Биё бирем хонаш ҳамин буда кампир. Ҳо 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 ҳаминҷа бирем марда ки. Туя дарша тақ-тақ ку. Из кампир? О, аура тайту пеш буд ру? Акели! Кие? О, маям, маям, ҳамсоя, ҳамсоя кампири сайёра. Ҳазир. Ассалому алайкум. Ассалом. Хубен, саломатӣ. Меша, меша. Чӣ, шавҳартон хонда? Ҳо, ҳамиҷа дай. Я давида, файро ки кампири сайёра омада. Майли, дар қадат садқа. Биё, би холаҷон ба хона ра бидроем, би. Би. Би файрадиш мекунам. Бефора шидам, бовар ки келинҷон гаштам, ин бача ич қадам метиям. Ич. Давида, файро ки шама ҳамиҷа автомобили хидма доғ кунам ки саҳари мардон қити я помда як калуш пушта, наскина пушта, ях кадам. Эй! Чикор кардӣ? Ҳеҷ не, неми дарвозаро соз дорум. Гов мол дуромад гуфтӣ ку? Бира уҷода берунда файроду дора. Ки файрода? Чӣ гапа? Э, кия чия ина кошке ман ҳамаи мардуми қишлоқ қанағз бинем. Бира файроду доран як кампири бенури хунук омада. А, холаи сайёра? Э, холаи сайёра. Охи дарвоза я соз дорум. Холаи сайёра. Холаи. Нағзе хубе. Э, занак, ҳам бақлашко ара я намекунӣ. Ман я намекунам. Пешпои хӯрдум, ай? Яъне ки занҷон ҳама бақлашко ҳама бигӣ ус дирим парто. Ҳамсояҷон чӣ хел? Нағзе хубе. Сози кору хубе, нағзе хубе, саломатиё. Ҳама хуб. Холаҷон нағзе, саломатиё хубе. Хуш омадед. Чӣ гапай тарақ парақ алафон шуда инҷо видео кардем? Е, ҳамон бақлашко саросима гуфтан холаи сайёра омада. Карадан хӯрда. Ҳамин ки як чиз пешпои хӯрдум. Ҳама гуфтум ҷамъ кунед занак як сиёса кунем ҷамъ гир кесе ҳама. Хола тенҷи ай? О, бачам тенҷи набошам. Э, хона бигзарем? Э, не, аками сардастакӣ гап мезанам мера. Чӣ гап боша? Ина аки худат бача ки мефаҳмдиги бачаҷон. Ина ана мана ичила ина як даме даро. Ина сини соли ман пир шуда, хумада ёрдамчӣ дар кура. Ина ми ҳамиқа мегум биё я зан битемта, зан битемта. Ҳеҷ бакала намегирӣ охи. Бакала намегирад. Зан намегирам? Ина дидӣ охие? Ман чанд бор бифаҳмонам сари либос ҳамин дар вақташ сари либосаш чирк буд, ҷазир мегашт. О, рост мега. Ягон кас нигоҳ намекард. Оҳ, ин бӯй, ин бӯй хушрӯгиша би. Ина дидӣ охие? Ина дидӣ? Ина зан гирифта, ина ин бӯй хушрӯгиша би. Чанд бор насиҳат Ина нигоҳ ки ҳавли даша би. Ки када? Занак кадая? Ҳама кора занак када. Занаки баҳунар ина дидӣ? Э, ина ма вай рӯзе зангирӣ занак баҳунар. Майли, ӯ занаш як авқот кард хонаро. О, дидум охи. Охи ҳамин зан. Чирикона бовар ки хӯрд. Э, вай ма занак када. Фаҳмидем занак. Зани шумо баҳунар буда, мо фаҳмидем ҳамсояҷон. Э, майли, бо Э, бовар ки бо ин қади қомат чӣ намеги ин ҳамин бовар ки тозагиша тозагӣ зан тозагӣ занаки баҳунар. Фаҳмидум. Оши чава ҳамсояҷон. Оши чава худованд тура ҳамин хел занаки ба меҳр. Зани беҳтарин насиб. Э, хав кардид, қавр бало када. Ин хона дар либосшӯӣ қавқот павқот кадом зан? Э, қоши беақле. Э, чӣ хели авқотата кадай, ҳавли дар тарафта, ита бӯи хушбӯ кадайта. Ой, бо чӣ хели? Ҳа? Қавру бало кадай, овқотата кадай. Ҳама ира келин кадай мегӯй. Ҳо, келин кадай. Ҳами рӯз кумак кади бе келин. Қавра кадай. Ай рӯзи ҳамин келина хона овардам, якум коре кардагиш ҳама кору бори хонаро дар калаи ма зада. Брагунша, брадашша, қавра савдо, брагунша ту меи савдо намезанӣ. Брагунша, бра, заяси поён, бра, бра, савдо на веш намезана. Қадиш намеқай, дадуш ҳамин қайдга наоз дорад бу. Бидам биё, ай, ба меди пфакот ҳама клиентҳои мара чанда пара пара равои ме чанд сум кор мекардам. Ман баги тезинта? Бидам, ай. Брама клиент бра. Уна я пара ома. Духта. Ай. Чӣ мегӣ? Талбандаӣ? О, талбандаӣ. Талбанда. Ма, бигӣ. Мада пул дар кор. Чӣ мегӣ? Пул дар кор нест ҳа. О, ҳами талбанда ё ниқоб металба ё танга металба. Дига чӣ металба охи? Рост меге. Манам солҳои сол талбандагӣ кардам. Пули қалина ҷамъ кардам. Ҳоли зангирам. То зан ёфтан ма, то зан ёфтан ма аки номер металбам. Чӣ? Кампир! Кампир! Лапа, чӣ қидр? Бра келин табугу вай кина. Лаганда вай кина, почик мочкаша ҷамъ кина, шумо тӯй каран гире. Беҷа. Ҳай, ҳоҷи даст сабу кар иншолло. Чӣ кардам? Бо чалара нафаҳмонӣ ки бизи бони карагита киште. Вай буфаҳмоли қиғос мекунам. Не беваям мефаҳма, ба ҳар ҳол ҳоли нагӯша. Майли? Мал, мал. Ҳада, ҳада, ҳа. Келин! А, келин! Таваққуф буги кала почини бор кун. Алова дар бите, дар кала почини бисӯзам. Ҳеҷ ки, эй қанзам, мо қанзаме. Ҳа, ҳоҷи гап нест. Ана, я от ёр кине, ови ҷӯш ёр кине дурдаша. Бале рудаки чудак. Омади ту ой сама. Чокади. Куҷо дар бачам, бачам. Чокади? Тинҷи буд очаҷон? Тинҷи, тинҷи. Отат фарид дод бачаҷон. Чӣ гапа очаҷон? Ҳеҷ нест ой бача. Тинҷи? Тинҷи, тинҷи, тинҷи. Тоза кану? Ҳо, ҳо, дар. Оли қайиш бидане ки ин нағз дар. Кампир! Шарманда кардӣ. Ҳоҷи ҷон яхе шӯхӣ мекард, кам-кам бояд дар бачина. Бача унҷа рафти. Хаб кун. Ома бо бизи нав мехарам до. Не намешавам нав бизи. Бача, хаб кун. Савол кун намега. Бача, дар ҳамсоягӣ дар хишта орда шармандам кардӣ охи. Бизи чиглакме, бизи. Як чиз бугу. Бача, бача, иҷо адар. Бача. О, бизи лингакзанаме. Бача. Бизи лингакзанаме. Бача. Охи, аммо бизамон ба бефоида накуштем, о худа занат метем охи. Ҳоли бо бизат мехарем. Э бача. Ай ба э. Охи ин аката зан додем келини безиба? Ана ана турам биза гиште меҳмоно меяд тура зан метие. Зан меорем зан. Я биз барои я биз гиря мекунад одам ба бачи калон. Биза чӣ мекунӣ ина биза то ҳозира истифода бурдӣ, калон кардӣ, бозӣ кардӣ. Ана биза киштем дар ҷош зан мебиёрем та. Ҳамон зани медодаги ранги бизи ма 6 моҳ пас мезояд.